бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Видеои нав, хабарои нав. Яъне чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, чӣ гапҳо рафтааст сай оиди бемории хитоӣ ё ки барои маҳкам кардани границаҳо ва дигар хабарҳое ки ҳозир мо ба шумо пешкаш мекунем. Аввалан хабар оиди парвоз кардани самолёти махсуси Somon Air барои баргардонидани муҳоҷирони тоҷик ба кишвар. Яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар шабакаҳои интернетӣ, дар сомонаҳои интернетӣ видеоҳоро мебинем ки ҳар як муҳоҷири тоҷике ки дард мондагие дар ягон ҷо видео карда ба навор гирифта дар интернетҳо пахш мекунанд, то ки ҳукуматдорои ҷумҳурии Тоҷикистон бубинану мақсад ягон чорабинӣ кунанд, аму муҳоҷироро ба кишвар барбигардонанд. Ва инак хушбахтона парвози махсуси Somon Air ба Русия ана ҳамин рӯз рӯзи 20 март тасмим гирифтанд ки самолёти Somon Air ба шаҳри Россия, ба Федератсияи Россия парвоз кунад ва чанд нафар тоҷике ки дар онҷа дармондагие ҳамашона барбигардонанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Инак ҳозир ҳамун нусхаро ба шумо мехонем. Ширкати ҳавопаймои Somon Air тасмим дорад имрӯз 20 март бо як хатсайри махсус барои овардани муҳоҷирони тоҷик ба самти Москва парвоз кунад. Дар баёнияи расмии ширкат аз 20 март гуфта шудааст ки дар хатсайри душанбе Москва душанбе қарор дорад шаҳрвандони Русия аз Тоҷикистон ба Москва интиқол дода шаванд ва дар бозгашт муҳоҷирони тоҷикро ки хатсайри парвозияшон қатъ шуда буд дар фурудгоҳи Москва дар мондан ба Тоҷикистон оварда шаванд. Яъне чандин муҳоҷире ки дар аму шаҳри Россия, дар шаҳри Москва дар мондагиянд, ҳамашон ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда мешавад ва дигар хатсайрҳои ҳавопаймоӣ ворид шудан ба ҷумҳурии Тоҷикистон қатъиян манъ карда шудагие мумкин нест то як муддати муайяна. Инак хабари навбатии мо як хушхабар баҳри ҳама бародарони мусалмон, баҳри ҳама бародарони тоҷик. Чӣ хеле ки медонистен, аз рӯзи 4 марти соли равон шӯрои уламои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи масҷидҳои ҷумҳуриро бо фармони худаш баста карда буд. Яъне ки масҷидҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи 4 март то инами 19 марта ҳамашон бо сабаби бемории хитоӣ маҳкам карда шуда буданд. Ва рӯзи 19 инами март, яъне ки дирӯз бо фармони Кумитаи дин фармон биромад ки аз рӯзи 20 март, яъне инами рӯзи ҷумъа, ҳамаи масҷидҳои ҷумҳурии Тоҷикистон боз аз сари нав кушода шаванд ва умедворем ки ин хабар яке аз беҳтарин хабарҳо барои шумо буд. Ва боз як чиз дигара қайд карданем ки бисёр бародаро дар дилои худшон шубҳа андохтагияну ба дигаро ҳами овозҳоро паҳн кардастиянд ки шабонаҳо дар шаҳр вертолётҳо сар метиҳанд то ки дезинфексия кунанд. Бародарои азиз, ба ҳар хел овозҳо дода нашавед, ҳамаш дурӯғ аст. Ягон гап нестай шаҳр дар ягон амуд шабона дезинфексия гузаронида намешавад. Ин чиз дар дигар давлатҳо ба фикрам ки ба қайд гирифта шудагие дар Федератсияи Россия ва дар дигар ҷойҳо ки мақсад шабона шаҳрҳоро дезинфексия кунанд. Не ки мутаассифона ҳамин чиз дар ҳамун давлатҳои дигарам ба назар гирифтагӣ шудагӣ нестад. Ва оиди саволое ки дар мавзӯи границаҳо додагиянд ки кай кушода мешаванд, чӣ хеле мақсад рафтан дар корай, фаҳмидан дар корай, бародаро ягон маълумоти аниқ ҳоло нестад. Дар шабакаҳои интернетӣ навистагие ки то рӯзи 1 май ва худо медонад ки мақсад мумкин айвай пештар кушода мешавад ё ки бо айвай дарозтар вақт мекашад. иша худованд медонад. Ба ҳамин хотир дар ин бора ҳечи гуфтанӣ нестем. Инак видеомона ҷамъбаст мекунем. Бародаро дар канали ма Юрист TJ подписатсия кунед. Бо ягон савол бошад дар поёни ҳамин видео саволтонро пешкаш кунед.